Дӯстони азиз, Opel Corsa соли барориш 2012. Ин опсаш дӯстон, вагон. Ман ин намуд аз қафои мошин дӯстон, қафошба ман ин паҳроникҳои қафо истодааст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ду дара ин дохили салон, ду оинаош электропакет, инҷа боз ман ин оиначаҳои пешаш электроника, коробкаш механик, чӣ хеле ки дида истодаед. Инҷанда боз центр замок дорад, мултирол, рӯлош лифт, пробегаш 44 000 километр пробег, пробегош оригинал. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4, Евро 5 мебошад. Расход чанд? Расходаш 7 литр, 8 литр ки 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 772 77 72. Kia Sorento соли барориш 2020. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин 6 паҳроникҳои пешмона. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош меам 6 паҳроникҳои қафо. Ман ин 4 та қафошанда, ман ин бо 2 та паҳлӯшандаам ҳаст. Ин ҳолати балонош. Ҳозир дохили салонаш дарош аз печатка, ман ин дохили салон 4 электропакет, центр замок, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, инам полный ҳама наворотош ҳаст дӯстон. Пробегаш 25 000 километр пробег. Ин сиденьёш полный гарму хунук, рӯлош обогрев сиденье, бортош рӯлош обогрев, бортош компютер, CD плеер дорад, мултирол, климат контрол, ҳама наворотҳои ин замона дӯстон. Боз мани рӯлошам лифт. Мани ҳолати салонош, сиденьёшам лифт дӯстон мана. Мани ҳолати салони қафои мошин. Сиденьёш кожаный мебошад. Боз ногуфта намонем ки бомаш панорама. Мотор 2.2, сӯзишвориш дизел дӯстон. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 365 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 772 77 72. Opel Astra G соли барориш 2006. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, ман инҷа CD плеер дорад, мултирол, пробег 135 000 километр пробег. Пробегош оригинал аз они худаш дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Twin Port густасиян, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанте? Расходаш 10 литр ки 100 километр мегардад. Гуфтасиям ман ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. Нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 905 75 75. Некси соли барориш 94. Ман ин навъи бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ёдовар мешавем, ин задни камераам дорад. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад, монитор, пробег 224 000 километр пробег. Капотшам кушоед яво. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, расои сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд? Тақрибан 10 та сахта мегардад. Гуфтасиям ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 17 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 771 50 44. Toyota Camry соли барориш 2007. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Боз ман ин задни камераам дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник ва инҷа CD плеер дорад, монитор, мултирол, рӯлош лифт. Ҳозир ман ин пробегашам нишон медиҳам. 260 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.4, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4? Расход чанд? 10 та чанд? 70 75. 10 та газги 70 75 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 88 538 94 94.